Имрӯз 15 октябр дар барнома ин мавзӯъҳоро дорад. Бадтар аз облава, марги ду сарбоз дар замини пахтаи Ӯзбекистон. Сарбозонро трактор пахш кард, мақомот марги онҳоро ҳодисаи нохуш номиданд. Муҳоҷирон ҷонибдори узвияти Тоҷикистон дар Иттиҳоди иқтисодии Авросиё. Ва аз Тоҷикистон фирор карданд, аммо дар Афғонистони зиндагиашон беҳ нашуд. Ҷугиён мегӯянд, дари шифохонаву мактаб ба рӯяшон баставу ҳатто гӯристон надоранд. بالاخره همین روز ما گم میشه، مرده ما را در یک بدبختی، در یک مشکلات او هم شام گور میکنیم که میگیم مردم نبینن. Вале шурӯъ мекунем аз мурофиаи додгоҳии чор блогери тоҷик, ки имрӯз дар Душанбе оғоз ёфт. Онҳо барои видеои танфурӯшон дар додгоҳ посух мегӯянд. Блогерон тобистони имсол навореро дар шабакаи Ютуб бо ширкати чанд зани танфурӯш пахш карданд, ки дар он атрофи нарх ва хадамоташон суҳбат мешавад. Ҳарчанд чеҳраи занон пӯшида буд, аммо ба гуфтаи мақомоти интизомӣ, онҳо хостори муҷозоти блогерон шуданд. Ҳоло ба чаҳор блогери тоҷик аз 11 то 27 ҳазор сомонӣ ҷарима ва ё як сол корҳои ислоҳӣ таҳдид мекунад. Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло ҷараёни муҳокимаи додгоҳиро назорат карданд. Додгоҳи ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе ба муҳокимаи парвандаи блогерони тоҷик, ки дар пахши навори занони танфурӯш айбдор мешаванд, шурӯъ кард. Чаҳор блогер моҳи июл бо ҳадафи анҷоми як навори таҷрибавӣ танфурӯшонро аз хиёбонҳои Душанбе савори мошин карда, дар бораи зиндагиашон пурсиданд. Мақомот онҳоро ба ғайриқонунӣ ҷамъ овардан ва паҳн кардани маълумоти шахсӣ муттаҳам медонанд. Худи блогерон мегӯянд, ҳадафашон нишон додани мушкилоти иҷтимоӣ буд, на паҳн кардани иттилооти шахсӣ. Мегӯем, ки мақсади мо парзанӣ набуд. Аму видеоро мо барои чӣ кардем, ки агар мо медонистем, ки ӯро моро меқапанд, мисол, хеле кашокаш мешавад, мо ӯ видеоро намепартофтем дар интернет. Парванда алайҳи блогерон бар асоси шикояти шаш қаҳрамони навори пахшшуда дар шабакаи Ютуб боз шудааст. Аз шаш нафар ҷабр дида танҳо се нафар ба мурофиаи додгоҳӣ ҳозир шуданд. Онҳо гуфтанд, навори пахшшуда аз сӯи блогерҳо ба зиндагиашон таъсири манфӣ расонидааст. Чӣ коре бит кардӣ? Блогерҳои тоҷик амали худро ҷиноят намеҳисобанд. Онҳо барои дифои худ адвокат нагирифтанд ва мегӯянд, ҳар ҳукме ки додгоҳ содир кунад, ба ҳамон розӣ хоҳанд шуд. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Ноиб президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мегӯяд, раиси ҷумҳури кишвар Доналд Трамп даъват кардааст, дар Сурия оташбаси фаврӣ эълон шавад. Ин пешниҳод бо президенти Туркия Раҷаб Таиб Эрдоғон дар миён гузошта шудааст. Дар тӯли чанд рӯзе, ки артиши Туркия дар шимоли Сурия амалиёт пеш мебарад, беш аз 160 ҳазор нафар макони зисти доимии худро тарк карданд. Каюмарсиято бо тафсилоти бештари мавзӯъ. Доналд Трамп, раиси ҷумҳури Амрико, аз ҳамтои туркаш Раҷаб Таиб Эрдоғон хостааст, ки бо гурӯҳҳои курд дар шимолу шарқи Сурия созишномаи оташбас имзо кунад. Дар ин бора муовини президенти Амрико Майк Пенс иттилоъ дод. Ду президент ахиран суҳбати телефонӣ доштанд. Майк Пенс ҳамчунин гуфт, ки дар фурсатҳои наздик ҳайати амрикоиро дар сафари Туркия раҳбарӣ мекунад. Ин ҳайат талош хоҳад кард, ки ҷанги байни туркҳо ва курдҳои Сурия қатъ шавад. Пештар аз ин мақомоти Амрико зидди вазирони дифоъ, энержӣ ва корҳои дохилии Туркия таҳрим эълон карданд. Амрико расман ҳукумати Туркияро дар ташаннуҷи вазъ ва густариши хушунат дар минтақа айбдор кард. Трамп ҳамчунин дар шабакаҳои иҷтимоӣ навишт, ки Амрико вазифадор нест курдҳои Сурияро муҳофизат кунад. Ахиран гурӯҳҳои курд, ки шимолу шарқи Сурияро таҳти назорат доранд, дар робита ба мустақар кардани нирӯҳои ҳукуматӣ дар марз бо Туркия бо Димишқ созиш карданд. Курдҳо умед доранд, ки бо кӯмаки артиши Сурия ҳамлаи туркҳоро пас гардонанд. Артиши Туркия амалиёти низомиро дар шимоли Сурия рӯзи 9 октябр шурӯъ кард. Мақомоти Туркия гуфтанд, ҳадаф аз амалиёт мубориза бо гурӯҳи террористии Давлати Исломӣ ва гурӯҳҳои мусаллаҳи курдӣ дар минтақа аст. Туркия ҳамчунин иддао дорад, ки қасдаш аз ин амалиёт таъсиси минтақаи амне дар марзи Туркияву Сурия аст, то фирориҳои Сурия тавонанд ба манзилҳои худ баргарданд. Вале намояндаи нирӯҳои демократии Сурия Мустафо Валӣ гуфт, нирӯҳои ҳавоии Туркия дар шимоли Сурия ба минтақаҳои аҳолинишин ҳамла мекунанд. Вай пештар аз ин огоҳ карда буд, ки агар артиши Туркия ба минтақаи таҳти назорати курдҳо ворид шавад, зидди артиши Туркия ҷанг хоҳанд кард. Ду сарбозе, ки ба пахтачинӣ бурда шуданд, зери чархи трактор монда ҷон бохтаанд. Ҳодиса дар ноҳияи Боёвути вилояти Сирдарёи Узбекистон рух додааст. Сарбозони ҳалокгашта аз вилояти Фарғонаи Узбекистон ба хидмати ҳарбӣ ҷалб шуда буданд. Як масъули раёсати тандурустии вилояти Сирдарё бо тасдиқи ин хабар гуфт, сарбозон дар натиҷаи як ҳодисаи нохуш ҷон бохтанд. Ба қавли ин масъул, сарбозони 20-сола дар ҷӯйбори пахтазор хоб рафтанд, тракторе, ки пахта мекашонд, онҳоро пахш кардааст. Дар бештари ноҳияҳои Узбекистон имсол мавсими ҷамъоварии пахта моҳи сентябр оғоз шуд. Расонаҳои хабарӣ бо вуҷуди ваъдаи мақомоти узбекӣ гуфтанд, ба меҳнати иҷборӣ роҳ нахоҳанд дод, аз иҷборан сафарбар шудани кормандони буҷавӣ ба пахтазорҳо хабар медиҳанд. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Ҳафтаи гузашта дар ҷаласаи Шӯрои сарони Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар Ишқобод президенти Русия мавзӯи созмони бозори ягонаи молияро дар ин ҳавза дар миён гузошт. Ин дар ҳолест, ки солҳо боз Русия кишварҳои дигар, аз ҷумла Тоҷикистонро, барои пайвастан ба Иттиҳоди иқтисодии Авросиёи зери назараш ташвиқ дорад. Ҳар рӯз чандин нафар аз Радиои Озодӣ мепурсанд, ки Тоҷикистон кай узви ин иттиҳод мешавад. Чаро як бахши аз шаҳрвандон моиланд, ки Тоҷикистон ба ин иттиҳод бипайвандад? Ҳамкорам Абдулло Ашуров ба омӯзиши ин мавзӯъ машғул буд. Абдулло, салом. Хуб, ба нахуст бигӯ, ки дилкашолии тоҷикон ба ин созмон аз куҷост ва бештари онҳое, ки ҷонибдори шомил шудани Тоҷикистон ба ин созмонанд, аз кадом қишранд? Салом, Шаҳло. Аксари онҳое, ки чунин суол мегузоранд, муҳоҷирони кориянд. Онҳо мепиндоранд, бо пайвастани Тоҷикистон ба ин созмони зери назари Русия вазъи зиндагии онҳо дар ин кишвар беҳбуд меёбад ва аз гирифтани патенту пардохти пули ҳармоҳаи он озод мешаванд. Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё, тарҳи офаридаи Кремлин, чаҳор озодиро дар қаламрави кишварҳои узваш ваъда медиҳад: гардиши озоди молу маҳсулот, нерӯи корӣ, сармоя ва хадамот. Искандар Шаршиев, иқтисоддон ва таҳлилгар аз Қирғизистон, ки соли 2015 ба ин созмон пайваст, мегӯяд, Русия ҳанӯз ҳам муҳоҷиратро ба ҳайси як қарта ва ё аҳроми фишор алайҳи Қирғизистон истифода мекунад ва барои ҳалли ин ё он хостааш шароитро барои муҳоҷирон гоҳе душвор ва гоҳе ҳам сабуктар мекунад. Абдулло, Тоҷикистоне чанд сол боз мегӯяд, ки суду зиёни ин созмонро меомӯзад. Оё ин омӯзишҳо ба ягон натиҷае расиданд ё хайр? Шаҳло, як узви Комиссияи давлатии Тоҷикистон ба шарти набурдани номаш гуфт, дар асл меъёрҳои иттиҳод дар амал иҷро намешаванд ва кишварҳои бузурги ин иттиҳод вобаста ба тамоюлҳои сиёсӣ ва салоҳдиди худ амал мекунанд. Барои мисол, ӯ гуфт, дар шартномаи иттиҳод дар бораи муҳоҷирати корӣ гуфта мешавад, ки агар шаҳрванд дар давоми 30 рӯз дар қаламрави кишвари узв кор ёфта шартнома набандад, бояд ба кишвари худ баргардад. Яъне дар сурати пайвастани Тоҷикистон ҳам ба ин иттиҳод маҳдудият барои муҳоҷирон боқӣ мемонад ва мегӯянд масъулони Тоҷикистон. Ба гуфтаи ҳамсӯҳбати мо, омӯзиши таҷрибаи кишварҳои узв ба мисли Беларус, Қазоқистон ва Қирғизистон собит кард, ки гардиши озоди молу маҳсулот, сармоя ва нерӯи корӣ дар қаламрави Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё ба пуррагӣ амал намекунад ва бештар дар сатҳи шиор боқӣ мондааст. Ташаккур барои суҳбат, Абдулло. Ёдовар мешавам, ки Русия аз соли 2014, замони таъсиси Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё, Тоҷикистонро борҳо барои пайвастан ба он водор кардааст. Ин иттиҳод, ки нахуст се кишвар — Русия, Беларус ва Қазоқистонро дар бар мегирифт, соли 2015 бо пайвастани Арманистон ва Қирғизистон қаламравашро васеътар кард. Ман барномаро идома медиҳам. Кореяи Ҷанубӣ ба гӯштигирони тоҷик, ки бояд моҳи ноябри имсол дар мусобиқаи ҷаҳонӣ иштирок кунанд, виза надодааст. Масъулони Федератсияи самбои Кореяи Ҷанубӣ ба ҳамкорони тоҷики худ гуфтаанд, соли 2016 чаҳор гӯштигири тоҷик ба Корея рафта, дигар барнагаштанд. Мақомоти он кишвар аз такрори ин рӯйдод хавф доранд. Маҳмуд Абдуллоев, дабири кулли Федератсияи самбои Тоҷикистон, мегӯяд, 3 сол пеш Олим Зикаев, мураббии гӯштӣ, ба федератсия муроҷиат кардааст, ки барои ширкати се шогирдаш дар мусобиқоте дар Корея кӯмак кунанд. Аммо баъдан масъулони тадорукоти озмун гуфтанд, ки Зикаев ва шогирдонаш аз фурудгоҳ гузаштанд, вале ба макони мусобиқа ҳозир нашуданд. Дар Федератсияи самбои Тоҷикистон низ гуфтанд, аз соли 2016 ба ин тараф намедонанд, ки Олим Зикаев ва шогирдонаш дар куҷоянд. Садҳо хонаводаи ҷугиёни Афғонистон, ки мегӯянд замоне аз Тоҷикистон ба ин сарзамин фирор карданд, аз ҳуқуқи бунёдии шаҳрвандиашон маҳруманд. Онҳо шикоят мекунанд, ки кӯдаконашон дар мактаб рӯз надоранд ва мурдаҳояшон дар гӯристон ҷой намеёбанд. Вале мақомот иддао мекунанд, ки ҷугиҳо мисли шаҳрвандони дигари Афғонистон аз тамоми ҳуқуқ бархурдор мебошанд. Тоҳири Сафар мавзӯъро идома медиҳад. То ки мактаб нахонам, оросте намекунам. Мактаб ки нахонам, боз мега ки савод. Ин Илоҳаи 15сола аст, ки баъд аз синфи якум дигар ба мактаб нарафт. Мегӯяд, алоқаманди дарс хондан аст, аммо ба мактаб рафта наметавонад. Ҳоло машғули ин корҳост, орзуи муаллима шуданро дорад. Зиёд алоқа доштам мактаб бурам, боз нашуд, тазкира надоштам. Мехоҳем ки дошта дарс бидам. Хондану ёд гирифтан танҳо орзуи Илоҳа нест, ҳамсолони ӯ айни қиссаҳоро доранд. من زیاد علاقمند درس بودم. میرفتیم، استاد ما برای ما درس نمیداد. وقتی میرفتیم، پرسان میکرد شما تذکره ندارین، شما جوگی هستین. باز ما نمیرفتیم. خب، در شاروالی بودم، کار میکردم. یک 10-15 روز که تیر شد، وقتی که شنیدن که ما از قوم جوگی هستیم، باز ما را از کار منفک کرد. Инҷо минтақаи Чамани шаҳри Кобул аст. Ҷугиён дар ин макон зиндагӣ мекунанд. Мегӯянд, аз қаламрави Тоҷикистон ба инҷо омаданд, аз тарси болшевикҳо ба Афғонистон гурехтанд. Аз худи Кӯлоби Тоҷикистон ҳастем. Вақте ки ҷанг уҷа шурӯъ шуд, падарои мо, бабаҳои мо, некаҳои мо ба Афғонистон ҳиҷрат кард. ما 120 سال میشه در قوم جوگی 70 خانه تیر شدگی هستیم. حالی او 70 خانه شده باشه، یک 5000 خانه. همش بی سرنوشت است، بی ملک است، بی زمین است، بی جایداد است. تمام خاک افغانستان را نگاه کن، هر کدامش 10 تا ساختمان داره، 20 تا ساختمان داره، 100 جریب زمین داره. ما چی گناه داریم که در 120 سال یک بری ما یک دور از مجلس یک جای یک خانه را نداده که این حولی کنه، جور کده بشه؟ Вакили ин қавм мегӯяд, ҷугиҳо ба далели надоштани санади тобеият мактаб, шифохона ва ҳатто гӯристон ҳам надоранд. اگر اولادای ما مکتب بره، تحقیر میشن، حقیر میشن به نام جوگی. اگر یک جنازه شود، میبریم در قبرستان، در او قبرستان ما را ممانعت میکنه. از او قبرستان مجبور میشیم در دیگه قبرستان میبریم. بالاخره همین روز ما گم میشه، مرده ما را در یک بدبختی، در یک مشکلات، او هم شام گور میکنیم که میگیم مردم نبینه. Идораи омор ва Вазорати ақвому қабоили Афғонистон дар бораи теъдоди ҷугиҳо оморе дар даст надоранд. Муҳаммад Яқуб Аҳмадзай, муовини вазири ақвому қабоил, мегӯяд, онҳо асосан дар се шаҳр зиндагӣ мекунанд. د جوګیانو قوم د تاریخ په اوږدو کې په افغانستان Қавми ҷугиҳо тақрибан 50-60 соли пеш аз кишварҳои Осиёи Миёна ба Афғонистон омаданд. Бештар дар Мазори Шариф, Шибирғон ва Форёб истиқомат мекунанд. نو دوی به بیا خصوصا زیاتره د مزار شریف په ولایت کې. Надоштани санадҳои тобеият, сарпаноҳ, фақру тангдастӣ, маҳрумият аз ҳаққи таҳсилу кор аз мушкилоти аслии ҷугиҳо аст. Аммо сухангӯи Вазорати муҳоҷирин мегӯяд, ҷугиҳо мисли шаҳрвандони дигари Афғонистон аз тамоми ҳуқуқ бархурдоранд. Соли 1998 байни Идораи сабти асноди расмӣ ва Вазорати муҳоҷирин тафоҳумнома имзо шуд, ки ин қавм ҳам метавонад шиноснома бигирад, дарс хонад, таҳсил кунад ва аз тамоми ҳуқуқ бархурдор бошад. ګوجرو قوم هم کولی شي تذکرې واخلي، کولی شي تعلیم وکړي، کولی شي تحصیل وکړي. Бо вуҷуди ин, мисли Илоҳа ва Меҳмонгул, духтарони зиёди қавми лулӣ аз ин ҳуқуқи худ маҳруманд. Бинандагони азиз, фурсате ки дар ихтиёр доштем, ба поён мерасад. Барои ҳамроҳиятон ташаккур мегӯем. То нашри барномаи навбатӣ аз вебсайти Радио Озодӣ истифода кунед. Гузоришҳо ва наворҳои ҷолиб дар Озодӣ Видео, канали мо дар Ютуб дастрас хоҳад буд. Саҳифаҳои мо, албатта, дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар хидмати шумо азизон қарор доранд. То мулоқот дар суҳбатҳои нав дар рӯзҳои баъдӣ, Худо нигаҳдор.